Салом алейкум, бародаро. Бисёриё гул шуданд, ки таргоби сессияти видеои даси плюс бигем. Барои шуморо видео мекунем, дар телефон таргабад мекунем. Озираш дар компютер надорем. Барои муддати шумо чизе аст, ҳамин қадр таргабад мекунем. 2 минут мегирем, вақти сделка 2 минутӣ мегирем, $3 сделка мекунем. Боз ягон валютаи соз биём, агар ситуатсияи соз бошад, сделка мекунем. Хоб, боз мекунем. Хоб, бинем валюта боде созае. Озираш доллар иноро аввал мекашем ҳамаша. Ждал мекунем ба ҳамин уровни поддержкамон обраса сделка мекунем. Ба синни боло сделка мекунем 2 минут. $3 синни боло сделка мекунем. Фақат ждал мекунем ба ҳаминҷаро браса. Ё ба ҳаминҷаро браса сделка мекунем синни боло. Яъни уровни сопротивления сделка мекунем синни поён. Сопротивления. Срашта ждал мекунем. Раз сделка ки намешавад сразу. $3 синни боло. Бля, камтар дер сделка кардем, но ҳеҷ гап надорад. Камтар дер сделка кардем. ҷои сделкамонам камтар безеб гирифтем. Ҳамин сделкамонам камтар поёнтар мегирифтем, зур мешиду, успед накардем. Сделкамон возврат шид. Ба ҳеҷ ҷо сделка намекунем, ситуатсияи нав мекунем. Ягон валютаи дигар нигоҳ мекунем. Ситуатсияи соз боша, агар сделка кунем. Унҷо что-то волатильный бад евро USD чӣ гап бошад. Ҳамин синни поён уже уровень дараст, нигоҳ мекунем. Евро USD-ра мефаҳмонтон, гӯш кунед бародарон, нигоҳ кунед. Нарх дар ҳаминҷа синни боло рафтая, объёморо нигоҳ кунем, поён омадае. Объёмо кам шиданд. Нарх боло рафтая, объём кам шуда. Барои ҳамон нарх дига қона дорад синни боло брава. Ҳам плюс уровни сопротивления дарасида. Барои ҳамон синни поён сделка кардем. Мебинем результаташ чӣ мешавад ҳозир. Нарх таромазӣ дорад ҷо шуда. Мебинем ки мегузашта бошад ё не. Минус шидак $6 мегирем, синни поён сделка мекунем. Дагон синни поён мегирем, нигоҳ мекунем. Дар 1 минут ҳама чиштанашон кунем. Ҳам темболи имрӯз шута ренак волатилний вадай. Ман фикр мекунам, ки нарх то ин ҷара меява, бо гашта синни боло мерава. Но мо все равно успед мекунем, плюсона мегирем. Иҷа барои чи иҷа мегарда ба фикри ман, барои ки иҷа имбалансай. Нигоҳ кунед, ин имбаланси перекрит навшидай. Нигоҳ кунед, нарх то ҳаминҷаро меяд, то буду мобайни ҳамин свечаро бо мегарда. То вақте сделкамон плюс қати ба анҷом расид, плюс гирифтем. Ай сделкамон плюс шид, бо ситуатсияи нав мекунем. Евро аут синни боло 2 минут $3 сделка мекунем. 2 минут синни боло сделка мекунем. Синни боло сделка кардем. Ҳозир ман мефаҳмонам барои чӣ сделка кардем синни боло. Дар инҷа нигоҳ кунед бародарон, нарх уровня пробит кард. Нарх ин уровня пробит кард синни боло ва ба уровни дигаре расиданяй, ина уровни болохӣ, основной уровень расиданяй. Барои ҳамон то ҳамҷаро бояд нарх брава, ба фикри ман, ба анализи ман бояд нарх то ҳамҷаро брава, барои ҳамон синни ҳамон боло сделка кардем. Ай ҳамонҷа браса, баъд бо синни поён мефуроям. Но шумо ду дар кор нестай. То ҳамонҷаро брава шид. Нигоҳ мекунем, ина максимумон мехел рафтагиай. Уровень сопротивления ва уровни сопротивления дигаре расиданяй нарх то ин ҷара. Барои ҳамон синни боло сделка кардем. Ҳозир як результатшо мебинем. Мумкине дар последни секунд минус мумкине. Рынокай ҳеҷ гап надорад, итара ҳеҷ чизо мешавад. 30 секунди дига монда. Плюс сделкамон плюс қати ба анҷом расид. Анализмон туғри ба омад. Ана бо
мегардем ба ягон валютаи созагар боша, бо як дига кӯшиш мекунем плюс бигирем. CardGPY. Валютаи сози агар бо ягон зеркаи дига мекунем. Бародаро, видеоро мо ба анҷом мерасонем. Ситуатсияи соз наёфтем, рынок волатилни бад буд. Ҳам бисёри ситуатсияҳо да накаплини бисёри бад буд. Барои ҳамон видеоро ба анҷом мерасонем ва фикрам маъқул тунҷ видео. Саломат бошед.